ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, мавзӯъ бисёр мавзӯи муҳимае. Ба ҳамин хотир якум лайк кунед, падилитса кунед имотон, баъдам бишинем ба ҳазур тамошо кунед ки ин видео барои нафароне ки видеоблог мекунанд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ мепартоянд ва шаъну шарафи Тоҷикистонро пас мезанад, барои анҳо ҳастае. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ҳамаи мо бисёр вақтмона дар шабакаҳои иҷтимоӣ сарф мекунем ва мебинем ба мисли ана ҳамин додармон. Ты хороший человек. Но хороших никто не любит, Мадина. Ты хороший человек. Но хороших никто не любит, Мадина. Донед ки бо забони русӣ ин додари мо чиқо мекунад? Хачона масхара мекунанд ва дигар давлатҳо ҳам ба рӯи мо механдад. Додари азиз, тоҷикии худат қатӣ видеоблог кун ё ки кади бо забони русӣ, бо забони англисӣ, ҳатман чиқо мекунӣ? Чизое ба маънӣ мекунӣ. Хитоби ма ба шумо. Дуюм, ин бародари дигари мо дар Америка. What am I, guys? Hang on, brother. I'm going to Tajikistan. Take him back to. You're supposed to be on the plane. Back to. What is wrong with you? To Tajikistan. Take it. I don't know Tajikistan. Oh, come on, bro. Marali, come on, man. You're supposed to be on the plane. Back to Tajikistan. What are you doing, man? Take one. Brother, take him to Tajikistan. What's wrong with this guy, man? Yo, what is wrong with you, man? Take a plane or something, man. Go ahead, just go. Let him fall. Let him fall. Let him fall. He's on top. Let him go. Just go. Yeah, call the police. Call the police. Call no. I'll play. Don't worry. Дар Америка гаштестай, ман мекуная такси бечораро, болои такси мебуроя, такси мега ки оз ман полиса занг мезанам. Дӯстони азиз, ҳар коре мекунед, дар дигар давлатҳо ҳам бошед, ба манфиати ватану миллати мо бикунед, на ин ки ба шаъну шарафи мо бирасед. Сеюм, ин духтараки моҳрӯ ки бо бурак, яъне ҷезене Tamam, Emaydi. Süper. худшона масхара мекунанд, кафтарча дагам набоша, ӯ нафаҳмад ки кафтарча чия. ӯ мепартояш дар 71 миллион подписчикаш ва мегӯяд ин тоҷикҳо ҳамашам хеле буда. Бигзор барои ту хуб бошад, не ки барои мо хуб нест. Ва ҳамин хеле бадию бахилӣ нест. Кадоми бо забони русӣ масхара мекунад, видео мекунад, шумо дастгириш мекунед, дар ҳамо шумо ҳам шарикед. биёед як коре кунем ки кори нек, кори хайр шавад. Бас кунед ҳамин коротона. Чӣ видеое мекунед? Видеои хуб кунед ки моро таъриф кунад, на ин ки пас бизанад. Видеода ҳатман лайк монед, падилитса кунед, кадоми меҳмони канали ма боша, канали Ҳамнаво, ҳатман подписатсия кунед, хабарҳои тоза, аниқ, деқиқа пешкаш шумо мекунед. Худованд нигаҳбонтон бошад.